салом алейкум. ман ҳуқуқшинос ширин ибронова бо шумо ҳастам ва ба саволҳое ки рӯзҳои охир ба ман додед, баъзе шаҳрвандоне ки масалан аз якдигар оилаҳо ҷудоанд дар вақти пандемия, аз фарзандо ҷудоанд ва саволҳо оиди анамин оила симия. ҳаминро ба шумо гуфтаниам ки нафароне савол додед, шавҳари шумо шаҳрванди русия аст ва фарзандони шумо низ шаҳрванди русия ҳастанд, аммо зан ҳамсар шаҳрванди русия нест, аммо дар тоҷикистон ё узбекистон зиндагонӣ доранд, мехоҳанд ба назди шавҳаршон омада инҷо ҳуҷҷат кунанд ва зиндагонӣ кунанд. ва саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам: вақте ки шумо шаҳрванд набошед, фарзандони шумо шаҳрванд ҳастанд, шавҳари шумо шаҳрванд аст, худи шавҳари шумо аз русия метавонад ки ба МВД русия, вазорати корҳои дохилии русия ва ба консулгари сафорати русия дар тоҷикистон ариза пешниҳод кунад. аризаи хатӣ ба почта пешниҳод кунад, муҳлаташ дер мешавад ва метавонад ки ариза электрони почта ба ҳамин суроғаҳои ҳамин мақомоти идораҳо ба тариқи интернет, яъне электрони почта қатӣ ариза пешниҳод кунад. дар аризаш ҳатман нусхаи паспорти ҳамсар ва шаҳодатномаи таваллуди фарзандон ва шаҳодатномаи ахди никоҳро ҳатман бо ариза нусхаҳояшонро фиристонад ва шавҳари шумо хоҳиш кунад ки ҳамин зану фарзанди ман иҷозат дода шавад ба русия оянд, то ки ман шаҳрванди русия ҳастам, фарзандони хурдсоли ман шаҳрванди русия ҳастанд, ё агар шаҳрванди русия ҳам набошанд фарзандони онҳо. саволҳое буданд ки зану фарзанд шаҳрванди русия нестанд, шавҳар шаҳрванди русия аст. саволҳое буданд ки шавҳар шаҳрванди русия аст, аммо зану шаҳрванди русия нест, аммо фарзандон шаҳрванди русия ҳастанд. дар ҳамин ҳолат ҳам ҳамин шавҳар аз русия метавонад ариза пешниҳод кунад. ариза ки пешниҳод кард ҳатман ҷавоб мегирад. ва аз он тараф зане ки ҳамроҳи фарзандон дар ӯзбекистон ё тоҷикистон ҳастед, саволҳо ҳам аз ӯзбекистон омадан, ҳам аз тоҷикистон, шумо ҳам метавонед ариза пешниҳод кунед, яъне нусхаи ҳуҷҷатҳоятонро пешниҳод кунед ва хоҳиш кунед ки шавҳари шумо дар русия шаҳрванд аст ва шумо бо фарзандон мехоҳед ки назди ӯ равед. ҳатман мувофиқи қонун бояд монеа нашаванд, шуморо иҷозат диҳанд ки шумо ҳамроҳи фарзандон ба назди шавҳартон биёед. асос ҳамин шаҳрвандӣ шавҳартон мебошад. ё ки баръакс занҳое ҳастанд ки шаҳрванди русия ҳастанд, ҳамроҳи фарзандон дар русия мондаанд, аз шавҳари онҳо дар ӯзбекистон ё тоҷикистон мондааст, мехоҳад ки назди зану фарзанд биёяд. дар ин асос ҳам ҳамин зане ки дар русия аст метавонад ариза пешниҳод кунад ба консулгари ё сафорати русия дар тоҷикистон, ба МВД русия, ба МВД тоҷикистон ва ариза пешниҳод кунад ба воситаи интернет, тезтар ҷавобашро мегирад. хоҳиш кунад ки ҳамроҳи фарзандон дар русия зиндагонӣ дорад ва мехоҳад ки падари фарзандон назди зану фарзандон бошад. ҳама дар асоси ариза ҳал мешавад. ҳеҷ вақт дар ба дари идора мақомото гаштан лозим нест. ҳеҷ кас гапи хушк холи шуморо гӯш намекунад. зиёд савол додед ки рафтед ба чанд ҷо, аммо ягон натиҷа нест. шумо фақат ариза пешниҳод кунед, ариза қонунӣ пешниҳод кунед ба воситаи интернет. интернетро сарфам наравед, ягон мефаҳмидагиро пурсед, ба шумо кӯмак мекунанд. электрони почта кушоед барои худтон, ба воситаи электрони почта ариза пешниҳод кунед ба тамоми мақомотҳои дахлдор, МВД, ФСБ, консулства, сафорат, чи дар тоҷикистон, чи дар русия, ва ҳатман ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунед ки дар асоси ҳамон ҳуҷҷатҳо аризаи шумо баррасӣ мешавад. ва нафарони савол додед аз ӯзбекистон, тоҷикистон вид на жительство доред ва имконияти омадан надоред ва мехоҳед фаҳмед ки вид на жительствои шумо бекор мешавад ё не. ҳеҷ вақт бекор намешавад. асос пандемия буд, COVID-19, ин проблемаи глобалӣ буд. шумо ки омадед, ҳатман бо ҳуҷҷатҳои худро месупоред барои гирифтани шаҳрвандии русия. ягон чи бекор намешавад. сарҳадҳо ки кушода шуд, ҳатман омадан дар кор, дер кардан дар кор лозим нест. ва саволҳо зиёданд, саволҳо такрорианд. ба канали ман Ширин Ибронова даромада видеоҳои манро пурра тамошо кунед, ба саволҳои худ ҷавоб мегиред. дар амони худованд бошед. ба канали Ширин Ибронова обуна шавед ва ба дигарон низ падилиса кунед, равон кунед, то ки дигарон низ истифода баранд ва сарсону саргардон нашаванд. дар амони худованд бошед.